мақомоти омори тоҷикистон шумораи сайёҳонӣ ба кишвар воридшудагонро дақиқ намуд чӣ тавре ки азия менависад ҳисоботи дар боло овардашуда аст ҳисоботе ки аз тарафи кумитаи оиди рушди сайёҳии назди ҳукумати тоҷикистон эълон карда шуда даҳҳо баробар кам мебошад тибқи маълумоти мақомоти омори тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ ба кишвар 6200 нафар шаҳрвандони хориҷӣ ворид шуданд аз он 5248 00 нафар бо мақсади шахсӣ аз ҷумла кормандони ташкилотҳои байналхалқӣ собиқ шаҳрвандони тоҷикистон ва ғайра шумораи сайёҳон бошад ҳамагӣ 237 00 нафарро ташкил намуд ҷолиби диққат дар он аст ки раиси кумитаи оиди рушди сайёҳӣ номон абдуғафорзода дар баромади худ назди намояндагони палатаи поини парлумон дар охири моҳи апрели соли ҷорӣ дар ҳисоботи овардаи худ рақамҳоро зиёд нишон намуда гуфт дар тӯли се моҳи соли 2у019д ба кишвар ду5 ҳазр сайёҳон назар ба ҳамин давраи соли 2017 як баробар зиёд ворид шуданд ин бемории дуру дарози ҳамаи мақомотҳои на танҳо тоҷикистон балки тамоми кишварҳои осиёи марказӣ мебошадш масалан ҳодисаҳои моҳи майи вилояти андиҷони ӯзбекистон пеш аз ташрифи раисҷумҳур мирзиёев ба минтақа ҳукумати маҳаллӣ кормандони яке аз фабрикаро ба котеҷҳои нав мазкун намуданд гӯё аз тарафи давлат ба онҳо ҳамчун камбизоатон منزلی زیست جدا شده است ولی پس از رفتن مرزیایف ایان شد که این کار برای حسابات کرده شده است و تمام مسکون شدگان را از کاتیج های نو برون کردند. این چون این در نزدیکی به خبرنگاران خرانیکا ترکمنستان در خصوصی اضافه نویسی حسابات جمع آوری گندم معلوم گردید. در آخرهای ماه ایون و سایت اخبار آمه رسمی آیدی جمع زیاد زیاده از یک میلیون و 1а ҳа0р тоннаи гандум эълон намуданд ки тибқи нақшаи давлат чунин миқдор бояд ҷамъоварӣ карда шуд вале манбаъҳо ба хабарнигорони мустақил хабар доданд ки дар асл сарвазир ба дастгоҳи раисҷумҳур оиди ҷамъоварӣ дар хусуси 845 ҳ00 тонна ғалла маълумот дод